Хеле ҳаминҷа биё қафода чо мекунӣ? Як гап бигӯм, эй мардум, ҳамин доваро бия ин гӯштинга мо хумон вайрон накунем. Куҷо бурдиам ара хезони ҳаминҷа биборе уш май мебур хеқади намешавад. Бура бигандона эълон мекунем. Бура як гап биё. Э бибура ай майдон мара. Бибура, бибура ҳамаша сир кунем. Фаррух паҳлавон ноҳияи Данғара. Кин Эрак паҳлавон Тосқала. Эрак паҳлавон Тосқала. Яй сони биё, эй мардум. Э наё, э бача наё усура. Я духовка бре уҷа студиятона биёред. Агар гӯш кинеда бачаҳо, э долларо, э мардуме, мардуми калонсол, агар ҳамин кори мо кардестем, ман эълон намекунам, агар левитана биёре кор карда наметавонад. Охи ҳамин гӯш кидест, э бародар, ҳамин маъракада биё худит гавза, худит гавза. Я шуноси хишамёри маё, э бача, ин хел намешавад, бубуроя инҷо охи. Э бача, куҷо меоӣ? Бубуроя командир, бубуроя инҷа, бубуроя инҷа. Бубурори, бубурори. Намон, намон. Инами одам, э гӯш кун. Э палвон, э буроре одаморо ки. Чай, ай куҷои пеш биё. Э бача, э мардаки солимо. Э бача, э мардаки солимо. Э Иззатуллои Темурмалик. Акбар палвон ай Душанбе, Солимшон кияй? Солимшон биёр инҷа. Доллариш кия? Инҷа биёр, инҷа биёр. Дар байни ҳамин ду паҳлавон якта велосипеди германский будай. Ана ҷура, ана михакине мо кормон пеш меравад. Фақат фалон қади пеши ма биян. Бародар, гӯш кун. Муҳтарам Тешаев, муҳтарам Тешаев, навбат шумо. Мухлисони азиз, ҳаводорони гӯштини миллии тоҷикӣ, гӯштингирӣ, ин майдон майдони набард аст, майдони паҳлавонони асил аст. Бигзор чанд наврасе ки аст тарки майдон кунанд, паҳлавонони калон бароянд. Чӣ гуфтани ҳастем, мухлисони азиз? Ин майдон бояд паҳлавонони қавӣ ба мисли пайравони асили анамин соҳиби майдон Саидмумин Раҳимов бароянд. Биё паҳлавонони асил, илтимос, аммо паҳлавоное ки кам бештар ҳастанд кӯрӣ кунед, илтимос. Кормандони ҳифзи ҳуқуқ, ягона нафароне ки барои мо кӯмак мерасонанд кормандони ҳифзи ҳуқуқ аст. Хоҳиш мекунем, наврасон тамом ҷанбаз шаванд, калонсолон. Шоида Қаландарова як кафкӯбӣ ба хотираш бар муқобили писарон гӯштин мегирад. Шоира сари ҳафтам. Дӯстони азиз, қаҳрамони ҷаҳони Самбо миёни кормандони полис яке аз паҳлавононе ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвари мо аз бозиҳои осиёӣ нишони ҷудо овардааст, Хайрулло Назриев. Якам кӯби ба хотири устод ҳузур дорад. Устодон дар ин ҷо ҳастанд, ман ҳатман шинос мекунам. Кормандони интихоб тамом наврасое ки ҳастанд, илтимос бибро паҳлавони калон калон, паҳлавонони ба қавли дигарам қавиҷуса биброем. Шеда Каландарова гӯштӣ бигӣ. Як имтиёзи шоида паҳлӯш ҳалол мешавад ба хотире ки боно аст. Гӯ ки аз паҳлавони қавӣ? Гӯ ҳақ паҳлавон аз ноҳияи Ҳисор, аз шаҳри Ҳисор бар муқобили ки аст? Ному насаб. Салмон аз ноҳияи Темурмалик пироҳани сурх бовар кардааст. Бар муқобили рақибаш бо пироҳани сафед Зиков, ноҳияи Ванҷ, паҳлавони Ванҷӣ бо Темурмаликӣ гӯштун мегирад. Марҳамат солон. Як қолини калом миёни паҳлавонон. Марҳамат кушодтар ки бародар азиз, дигар кушодтар кунед. Мухлисо тамошогаран, илтимос якдигарро халал нарасонед. Аммо мухлисои пеш бишинед то бибинанд ақафо. Илтимос биши ҳами мардум, биши, биши тамошо кунанд ақафо, илтимос. Э мухлисоро би дар онҷа ҳузур дор, ҳама мега бишинанд, хоҳиш. Аммо мухлисое ки намешнаванд, намебинанд, ку як бор садо кунанд, ки намебинад? Ана хоҳиш диди бародар, 1 миллион нафар дар онҷа намедиҳад. Биши, илтимос, илтимос бишинед бародаро, биши, биши, биши паҳлавон. Биши бародари мардумам бинем, чеҳраи мардумам бин, миллионҳо нафар бе даъват меянд. Тамом, қабул. Ана бародар хам тартиб бошед, илтимос биши. Э додар, биши, биши додар, ака биши. Ҷонак. Тараби тараф холӣ бошад. Телевизиони варзиш ҳамин мусобиқотро назора дорад. Оҳо! Баъд аз амри довар буд. Ака бародар паҳлавони Темурмаликӣ ба як маротиба намешавад, 2 маротиба мезанед. Ин киҷо? Паҳлавон аз ноҳияи Темурмалик ном Меҳрдин бар муқобили аз киҷо? Тӯзқала. Бигӣ фақат Темурмалик ба Темурмалик гӯштӣ намегирад, таърих ёд надорад. Дигар бигӯ хади гӯштӣ гирад. Паҳлавон аз шаҳри Ҳисор кадоме ки мега гӯштин мегирад биёд. Паҳлавони Ҳисорӣ дар майдони Темурмалик. Қафо бубро дода, бубро, бубро гӯштӣ бигир, судята биё гӯштӣ бигир. Бубро, майли, майли, майли. Дӯстони азиз, инҷо паҳлавон пироҳани сафед, камарбанд кабуд, Сайраҳим аз деҳаи Ҷоробқул, собиқ деҳаи Ҷоробқул, ҷамоати Сайнумин Раҳимов бар муқобили Салим аз шаҳри Душанбе. Довар кия ака? Доваро кия? Доваро кия? Довар. Бобои оҷи худиш метавонад. Илтимос дигара холӣ кунед. Кормандони ҳифзи хоҳиш мухлисо паҳлавонро як. Ҳаминҷо Сомон паҳлавон аз шаҳри Норак. Биши. Бия рафиқи. Фирдавс аз шаҳри Душанбе мегирад. Бародари азиз, агар ҳар яки бия моро ҳамхера довари мо қафа чиз биё ҷа Боқиёв Ёқубҷон Боқиев, дӯстони азиз, паҳлавон аз ноҳияи Вач. Боқиев, як кафкӯбӣ ба хотири Ёқубҷон. Барандаи медали тиллои мусобиқоти гӯштини ҷудо. Биши, бошад, рақиб биши. Сайдраҳим паҳлавон аз ноҳияи Темурмалик. Хуб, илтимос, дигар қафо бира. Кормандон ҳифзи. Бародар азиз, 1000 таранги Хитай. Бигзар. Режим биё иҷо. Иҷо биши. Бигзар. Паҳлавони хуб хуб биём гӯштин бигиред, илтимос. Мегирӣ. Ве, якта, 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 бародар, якта, якта. Инҷа ҷанг нест, бародар, гӯштин ай. Қатъи ҳама мегира, успех мекунам. Бес. Як кас ҳамирамон қатъи ҳами, Нусурҷон қатъи ми. Э бача, бира, бигзаред. Бигзаред, ҳама онҷа бигзаред. Бигзаред, ҳама. Хоҳиш мекунам, ягон кас назди ман ая, як кас мутасаддӣ бо Носирҷон, як кас мутасаддӣ бо, ҳама як кас биёра, тамом. Дигари боз ягон кас пеши ман ая, ягон кас пеши ман ая. Хоҳиш. Пироҳани сурх паҳлавони ховалигӣ. Бародар азиз, ғалтиди дигар илтимос наё. Бародар азиз, наку мега ғалтиди дигар. Ҳақдор паҳлавон аз шаҳри Суғд, биё наздиктар. Офарин. Хуб, Мебинем паҳлавон аз шаҳри Душанбе, шогирди Иззат Худоёв бар муқобили рақиби қадбаланди пироҳани сафед, камарбанд сиёҳ аз ноҳияи Темурмалик, ҷамоати Сайдмувир. Марҳамат, Нусурҷон Амиров, дуборака бисёр гӯштини хуб мешавад. Шоида Қаландарова паҳлавон мешавад. Шоида Қаландарова паҳлавон мешавад. Бародар, шоидара паҳлу задан ҳисоб нест. Ҳало. Режи, даиҷа бигир. Офарин. Добро, бародар. Дигар намон, ягон кас ака намон пеш омад. Ёқубҷон Боқиев, дӯстони азиз, паҳлавони ноҳияи Ванҷ дар майдон аст. Каломе ки гӯштин мегирад. Хайриддин паҳлавон аз Тозқала бо Боқиев Ёқубҷон. Мухлисон, розӣ ҳастед гӯштин гиранд? Бигир, бира, пуш. Ёқубҷон пуш. Ҳар дамира нигоҳ ака, ҳар дами гӯштини хуб мегиранд. Солимша муайян карде, солимша, як солими хуб боред. Паҳлавони Ванҷӣ омадааст. Дӯстони азиз, Ёқубҷон Боқиев барандаи медали тиллои мусобиқоти гӯштини ҷудои навакаки баргузор шуд. Хоҳиш мекунам, дигар ная, ҳеҷ ка ная, илтимос, паҳлавонои паҳлавон пироҳани кабут, камарбанд кабут аз деҳаи Сайдумир Раҳимов бар муқобили рақиби пироҳани гул. Ҳарду аз як қишлоқ ҳастем. Тозқала, дигар илтимос Темурмаликӣ ба Темур. Шоида Қаландарова, мусовӣ, дигар илтимос.